майдончаи варзишии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе инак дар остонаи рӯзи ҷаҳонии футбол мизбони як сабқати зебои варзишӣ гардид. Бо шӯру ҳаяҷон ва шавқони нидоҳои варзишӣ инҷо маросими ифтитоҳи мусобиқаи футболи хурд байни дастаҳои мақомоти ҳифзи ҳуқуқи шаҳри Душанбе бахшида ба рӯзи ҷаҳонии футбол баргузор гардид. Дар раванди ҳамоиши варзишӣ роҳбарияти сохторҳои ҳифзи ҳуқуқи пойтахт, футболбозони дастаҳо ва доварон ширкат намуданд. зимни баромади худ прокурори шаҳри Душанбе доир ба аҳамияти футбол дар таҳкими дӯстӣ ва саҳми он дар ташаккули тарзи ҳаёти солим андешаронӣ намуд. Зикр рафт, ки ҳадаф аз баргузории чунин чорабинӣ рушди варзиш, тарғиби тарзи ҳаёти солим ва таҳкими ҳамбастагию ҳамкорӣ миёни кормандони сохторҳои қудратии шаҳри Душанбе мебошад. ҳамин аст, ки баргузории он ба ҳукми анъана даромада ҳамасола он дар сатҳи шоиста ташкил ва гузаронда мешавад. қисмати расмии чорабинии ифтитоҳӣ бо гирифтани акси хотиравии меҳмонон ва варзишгарони иштирокчии мусобиқа хотима ёфт. 16 даста дар 4 гурӯҳ иштирок мекунад ва бозии охирон рӯзи 22 май дар арафаи рӯзи ҷаҳонии футбол 25 май таҷлил карда мешавад. ҷанбаст гардида ғолибон муайян ва қадрдонӣ карда мешавад. мақсад аз баргузории мусобиқаи мазкур ин дӯстӣ байни кормандони мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ ва тарғиби тарзи ҳаёти солим. ҳамин тавр бо садои ҳуштаки довар сабқатҳо оғоз гардида варзишгарон ба қасди ғолибият вориди рақобат шуданд. ҷои таъкид аст, ки дар мусобиқа 16 даста аз ҳисоби кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқи пойтахт иштирок карда байни ҳам рақобатҳоро то марҳилаи ниҳоӣ анҷом медиҳанд. ғолибону ҷоизадорони мусобиқа дар остонаи таҷлили рӯзи ҷаҳонии футбол, ки ҳамасола 25 май таҷлил мегардад, бо ҷом, медал, ифтихорнома ва дигар тӯҳфаҳои арзишманд қадрдонӣ карда мешаванд. зимнан сабқати аввал ҷолибу хотирмон ва бо омодагии ҳамаҷонибаи дастаҳо ҷараён гирифт.